ҳозир розыгрыш мекунем. мо имрӯз ҷудоям дер шуд. шумо чӣ хел фаҳмонам? ҷудоям дер шуд. инҷа соат 12 шаб қариб мешавад. уже 12 шудааст. уже ҳама маҷо маҳкам, свет нест. мана ҳама маҷо маҳкам. инҷа ҳамин плошад камтар мондагӣ. инҷа китайцо туристою бо камтар дига одамо гаштсоз. ки навора дистодагӣ бошад лайк моинтон одам бисёр шавад. розыгрыша сар кунем. тӯҳфаи хотирбамемондагӣ, тӯҳфае барои хотирмонда. ваалайкум ассалом ахрор. ҳазор раҳмат. ҷаҳонгир каримов ҳазор раҳмат. ҳозир рости гап тез адо мекунем, чунки ҳам интернет суст, ҳам дер шуд, монда шудем. начной ва ё мондагӣ хел барои авхотхӯрӣ. ҳамин нависитон дертар кунед гуфтам, вале дертар розыгрыша карисодем. тӯҳфаи хотирмон. ин шарикам бинед ишта авхотхӯр сосад як тарафда. ҳаво ҳамин хел гарм, зӯр. гуҷонда инҷа Таиланд, Паттайи шаҳри. ваалайкум ассалом бачаҳо, ҳамаотон ваалайкум ассалом. инстаграм канали Орзуи Кандиёнов обуна шавитон. розыгрышам уҷо мегузоронем. мана подписчикҳо гуфтанд ки шӯҳрат бар падарат лаънат, худат бетарбия, тарбият кам. чӣ ба инҷа хӯрат менависӣ? бар падари тарбиятдодагит лаънат. инҷа ба одам бисёр ҳақорат дар кор не. не конимодома намеарзад, конимодом зӯр. нодида ин чӣ бо гап задагит нафаҳмем мо. нодида худат беақл ҳақорат менависӣ канал ба. ҳақоратота оинак ба истода кун. шӯҳрати беақл. инҷа ба ҳама одамои ба тарбия, хушсухан. ҳама ҳузур инҷа камтар интернет сӯз. ҳазор раҳмат. ҳазор раҳмат. ман нағз. ваалайкум ассалом. ҳамхе гапои нағз нест. беақл инҷа ба ҳақорат менависӣ. ҳамун хай тоъри гуфтед ҳақораткариги одами бетаълим ҳайвон. ина ҳама медонад. аҳамият надида беақл ба ақлаш бошад. ҳамихе менависад ми тоҷик ҳақорат кард. инҷа ба амодараш калон одамо ҳаст. канали мо канали шӯхибозӣ не. шӯҳрат кабирович сарам кал. ман медонам ягон проблема не. алишерҷон бозӣ ҳамин тӯҳфаи ёдоварӣ харидам. худам биам харидам. ин панама Таиланд навистагӣ. барои тӯҳфа барои ҳамватаномо. аз шумо ничи не. просто як хурсандӣ барои ин подписчикомо. жизнь прекрасна. бемаданият навистед. чӣ кор кардам ки бемаданият менависед? чӣ маданията вайрон кардам? не тушбера не тӯҳфа тушбера не. пула ман аки талбисодам беақл дурак сарат задагиме. омо розыгрыш гузаронзидем. пул талбисодӣ. ту беақл ақла намефаҳмӣ. ки пул талбисоз? ваи бепул озмун. ҳамин канали инстаграм канали Орзуи Кандиёнова гузаред. ҳозир ҳамҷо розыгрыш мекунем. бурдагӣ хай тӯҳфаед ки ҷо бахоҳед бурда мерасонем. ки ҷои Россия бошед. нефаҳмидам. жизнь прекрасна.
فهمیدم فهمیدم حضور به مدنیت به عقل نویساست که تو میگه پول تلبیسودی آدمو او جینی به عقل به تربیه اما روز گریشی به پول و خورسندی من چیه تریبای کرسیدیم که اینستاگرام ما نیافته میگوید نامش орзуи кандиёна через ё занед сразу мебурӯд ва шӯҳрат беақл чия ман ту пул пурсидам ки беақл мана ки ягон одамои бемора монам карти худаша мемонам ба ту бо ин беақло гапои бефоида назанад шуда каримов валайкум ассалом узр бародар инҷа ба як шумо не уже бисёр наистанд ҳама валайкум ассалом валайкум ассалом либос шӯҳрат кабирш либосома соз кунам та аввал либотата соз кун майлаш ҷора либосо ки ман мехарам шумо вай магазин ма намедоред ба назарам хай ин бефоида гапое майла ин бефоида рости гап бефоида бози ҳозир сар мекунем дертар кардем ки ҳама пуштоби канал бошад нехем бахилоям бисёр будасан ҳазор раҳмат ман нағз бародари азиз нағз сами осиҷонов ҳазор раҳмат ман на шӯҳрати беақл ту мана чом кунӣ нишон буда нависти чом кунӣ ман миллион бор нишон додам алишер азимов ҳазор раҳмат ҳаме хел мекунам забани ин беақла дониёрҷон ҳазор раҳмат ҳаме хел мекунам ин беақли як ранги саг ҳама тамошои хурсандӣ ранги саг акоз засоз валайкум ассалом 19 микрорайон валайкум ассалом ман номераша чӣ қадр гиром мечам бародар дида намешад ин саго аҳамият намечед саг ҳами хел акоз зада гаштаам мегирад якта гап зан чӣ гап занам беақл хай ин ба аҳамият наметем акоз зада гаштан гирад як тарафа бачаҳо ин соат ҳозир 12:30 шуд 12:09 шаб москва 8:30 будасан ана ин ваёш мағозаош ина ин хикр авход тайёр мекунам ҳозир уже мун тӯҳфаи ёдовария орзуи кандиёнаро мегузаронем ман ҳамин хикр кӯчава авход тайёр кардам мефурӯшам барои соҳибҳаҷо ина ин мурғ будааст яхи колбаска мекунам ана ин ҷермака ҷугорӣ инҷи бархел бо соус дошта ана ин ҳар хел гарох ин мева будааст узур мева тарбуза бинитон тарбуза ҳамин тарбузаш где-то як кусокаш 20 рубл да себ неки ганда қимат инҷа баси инҷа ба ҳама мани хел ро мегардад
Badam, how much? Sorry. 70. 140 rubl biraz kayma. 140. Soy baş bana zaten gamda mezana gung. Hem خیلی میشده بی اگر خیلی اینجا بر خیلی های با اینجا به ویاش بوده است یک ارگانیزاسیون فقط گونگو کار میکنه گام نمیزنه. تلفن روز کنم برادر بعد کامپیوتر و پلانشت به گنده میبرد ما فهمیدم شما چی نیستید دیدم شما روستید بعد کامپیوتر نوتبوک به گنده میبرد شما تلفنت نگردونید полный اکران خوش رو نشان میتید شما تلفنت نگردونید ти зашел привет برادرم میگه من همه نوشتهش اسپید نمیکنم خوندم یگان کس جواب ندادم 1000 بار عذر نکین 1000 بار فاروق جلیلов شما هم سلامت باشه این شهرت کبیرش کمتر کلش زدگی بوده است یا یگان چی کشیدگی یا یگان спиртной خوردگی مازش گریختگی هیچ که اهمیت ندید گشته و برگشته نیستوز گپشه حاضر میشد برادر حاضر میشد حاضر میشد و علیکم السلام شهرت فخریف و علیکم السلام برادر عزیز اسفره و سلام کرموجوشان برادر اسفره بهترین گام نیست سر میکنم جونه گام نیست برادر عزیز گام نیست این اینجا بحر بچه بسیار لایک موینتون بسیار آدم میبیند سر میکنیم بازی هم و علیکم السلام و علیکم شهرت پیتوخه آینه میبینی سهر کدی وای دیسکاش وایران شده گم یا خیل گپ نوشتم میگیرد به آخر میشه میکس پریز خیلی توفه خاطروی برای خودم هم خریدم برای подписчикам یک تا خریدم این پاناما بیژ پختگین خلوپک تایلند نیستگی برای خاطره سلام از کنیبادام و علیکم السلام از تایلند جینیش دکی شهرت بخ توبر هزار رحمت برادر عزیز هزار رحمت از اینستاگرام کانال شما مجھے سار میکنیم برادرو از سار میکنیم از اینستاگرام کانال شما برادرو راز سار میکنیم اینجا هوا گرم به حد گرم مجھے سار میکنیم Evet. Пускно? Или закрыть? Идешь с осми? Рознов, нам камера є? Не. Идешь с осми? Амватано? Ручнойми? Tu es en Gulmira? Ruşnuyum. Ага. Видишь, что са? Озер Instagram канал медаром. Алямин хайм безразмерный арма умеша. Ки бурада на
Instagram kanalıma guzarad Orzuи Кандиёна ки бурад дар наш номер телефонат намаша нависта мемонем кадом ҷавоб набошад мефирсем не ки муҳлати бозӣ як ҳафта агар шумо ҷавоб надиҳед маҷбур мешавем муассар кунем чунки ҳозир якти дига ина ин куртаи бурдагӣ ҷавоб надода соли пеш аз ин анги барои шарфи занона ашшолку пахтая ҷавоб дод офарин Санкт Петербург будааст ин биям тез ҷавоб додам Орзуи Кандиёна ин инстаграм каналамо Хотели вам, кстати, подписаться шевить на Инстаграм. Орзуи Кандиёна инстаграм канал. Блин, интернет ман нест. Нет, ладно, сейчас. Давай мансад нам дар то. Точка доступа. Закрыто, что ли? Открывай. Як секунду точка доступа к интернету. Саздам. Узур мо интернета маҳкам кард будем якта телефон буда интернет барои ки қимат будагиш якта фақат шуд пайдо шуд наёфтам леки пайдо шуд ҳамватанон мана наздик бо мана Орзуи Кандиёна кушодам дидашсозми Орзуи Кандиёна кушодам подписчикова даромдам инҷа баъд то да як ҳисоб мекунем ки ба мин Ина 20 гуфтагӣ буда. 20 хай то 20 майлаш Чишматина пушта. сакай 1 2 3 4 5 6 до конца 7 8 9 ту гӯдем 11 12 13 до конца бари толи 14 15 16 17 18 19 20 гулом норма Гулом Норматов. Гулом Норматов шумо буридед бародар панамая мана шумо ман ҳам подписатсия шудам Гулом Норматов увеличить мешавам Не, 10 март бемало видим все. чисозми анамин одам шумои табрик Гулом Норматов шумо буридед панамая шумо канал бим намедонам канал бошад ҷавоб тед бародар хубтар мешуд шумои табрик панама гиҷоба набошед мо ба ҷавоб тед номери телефонот нагӯед мо 2 феврал Москва мешем ҳамаҷо баъд шумо кати связаться кард через почта Россия гиҷоба гӯед мефирсонем шумо Гулом Норматов ҳо шумо менависам ин ҳозир аввал менависам админ Невистан гирифт? Ҳай закрытый дастаешон. Гулом Норматов шумо закритӣ будааст бародар ман шумо подписатсия роҳӣ кардам шумо буридед ҳозир бо шумо баракатка нависта мебинем ҳазор раҳмат панама Таиланд аз ини шумо тӯҳфаи хотири мо ҳамаотон раҳмат бародар ҷудоям дер шуд мо меҳмонхона раем дам гирем пага смотровой площадь мерим баланҷо ҷои хушро агар илоҷа шавад онлайн мекунам тамошо мекунем ҳамаотон раҳмат шумо мо барори кор шаби хуш адилозор худо безор шӯҳрати беҳақ ту ва хайр буд ҳазор раҳмат бародарон назмонитон